ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. имрӯзҳо гули лола ба ҳайси маликаи базми гулҳо шинохта мешавад. Зебоии фасли баҳори хуҷаста ва шукуфоии гулҳо дар хиёбонҳо, боғҳо ва гулгаштҳои шаҳри Душанбе ба муҳити шаҳр ҳусни тоза бахшида, табъи сокинон ва меҳмононро болида мегардонад. қобили зикр аст ки нақшаи шинонидании пиёзи гули лола дар пойтахт бо нишондиҳандаҳои 170% иҷро гардида, нашъунамои хуб ва зебоии ин гули нозанин симои шаҳрро боз ҳам дилраво ва ҷаззоб намудааст. Ҳикматулло Назарзода шаҳри бештар медиҳад. лолаҳои рангоранг ва гулҳои дигар имрӯз бо 100 ранг ҷилва мекунанд. ҳавои шаҳри Душанбе пуртароват ва зебоии он васфнопазир аст. дар ҳар гӯшаи зебои Душанбе базми гулҳо ҳукмфармост. тамошои ин манзараи дилфиреб ҳаловатбахшу рӯҳфизост. дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиёда аз 10 миллиону 283 ҳазор дона гулҳои мавсимии бисёрсола шинонида шуд ки айни замон шинонидани гулҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо маром идома дорад. аз шумораи гулҳои шинонида шуда зиёда аз 6 миллиону 799 ҳазори онро гулҳои лолаи тюлпан ташкил медиҳанд ки имрӯз тавре ки дар кӯчаҳо мушоҳида мекунем бисёр як нашъунамои хубу шукуфои зебои гулҳои лола ба чашм мерасад. сайру гашт дар кӯчаву хиёбонҳои тозаву озода ва гулгашту боғҳо ба кас ҳаловат мебахшад. шаҳри Душанбе ба як шаҳри гулҳо табдил гардидааст. ӯ ҷое ки меравем ҳамаи гулҳо шукуфтагӣ аст. тамоми мардум барои саёҳат, барои тамошо, барои ин гулҳои зеборо дидан намудан ба тамошои ин гулзор меоянд. дар баробари сокинони пойтахт тамоми меҳмонон ва сайёҳоне ки ба шаҳри Душанбе ворид гардиданд аз ин зебогии шаҳри мо дидан мекунанд ва таассуроти нек мебардоранд. ин шабу рӯзҳо маликаи базми гулҳо лола аст. зебоии баҳори хуҷаста ва базми гулҳои наврӯзӣ дар хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳои шаҳри Душанбе дергоҳ чеҳраи тамошогаронро болида нигоҳ хоҳад дошт. дар ҳудуди боғ зиёда аз 700 ҳазор фақат реша пиёзи гули лола шонда шудааст. аз он ҷумла таи 1500 дарахтони ороишӣ, мевадиҳанда ва соя афкан шинонда шуд. бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе албатта таи 328 адад садбаргҳое ки аз хориҷи кишвар ворид карда шуданд бо тарзи композитсионӣ дар ҳудуди боғ дар 4 гӯшаи даромади боғ албатта шинонда шуданд ки ин ҳама ин ба хотири сайру гашти меҳмонон ва сайёҳон албатта мо боғро ҳама ҷониба омода сохтем. طبق معلومات شعبه آبادانی و کبودیزارکنی شهر دوشنبه در موسم گلشنانی و کبودیزارکنی در کارخانه و مؤسسه و تشکیلات حدودی پایتخت در موسم تیر ماهی سال 2025 و بهار سال 2026 به جای 3 میلیون و 999 هزار و 630 دانه 6 میلیون و 799 هزار و 431 دانه گل لالای رنگارنگ شنونده شده است که 170% اجرای نقشه را تشکیل می‌دهد. базми гулҳо дар гармхонаҳои корхонаи воҳиди давлатии таҷрибавии илмию истеҳсолии сабзкори шаҳри Душанбе низ натиҷаи заҳмати гулпарварон аст. бо унвони зебоиофари ин корхона барои ороишу сарсабзии аксар кӯчаву хиёбон ва саҳни ҳавлии муассисаву ташкилотҳои шаҳри Душанбе гулу растанӣ парвариш мекунанд. дар ҳавои кушод ин гулҳо ба худ таровати дигар гирифта ба атроф зиннати бештар мебахшанд. ҳар як намуди он бо шаклу намудаш зебогии ба худ хос дошта дар маҷмӯъ манзараи ҷолиберо ба вуҷуд овардааст. корхона ҳамасола нақша дорад то 4 миллиону 100 ҳазор гулҳои мавсимиро парвариш намуда ва ин намуди гулҳоро дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе, гулгаштҳо ва боғҳои фарҳангӣ фарғоити шаҳри Душанбе 5-6 намуди гулҳои мавсимиро парвариш. аз он ҷумла гули салвия, тагец, бананза, тоҷи хурӯз, синия парвариш ифтиёршуда. бо дастгирии муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ дар ҳудуди корхона як гармхонаи замонаӣ ба масоҳати 2000 метри квадратӣ сохта ба истифода дода шуд. аз ин ниҳол ба тамоми шароити кории кормандон мусоид мебошад. талошҳои пайваставу доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдому заҳматҳои ҳамарӯзаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ боис бар он гардидааст ки имрӯз шаҳри Душанбе ба яке аз маконҳои истироҳату фароғат барои сокинони мамлакат ва меҳмонони дохилу хориҷ табдил ёбад.
ҷашни наврӯз ҳамчун рамзи эҳёи табиат ва оғози зиндагии нав имрӯзҳо дар ҳар кӯчаву деҳа ва ташкилоту муассисаҳо бо рӯҳияи баланди сокинон ва шукӯҳу шаомати хоса таҷлил гардида истодааст. ин оини бостонӣ дорои аҳамияти бузурги тарихиву фарҳангӣ буда арзишҳои миллӣ, ваҳдат ва эҳтиром ба мероси ниёгонро дар қалби мардум боз ҳам устувор месозад. аз идомаи тантанаҳои ҷашни байналмилалии наврӯз дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо фаро расидани фасли баҳор ва наврӯзи байналмилалӣ саҳни бинои вазорати саноат ва технологияҳои нав идона оро дода шудааст. нақшу нигори ҷолибу диданӣ ки дар гирду атрофи бино инъикос ёфтаанд таҷассумгари расму оини ин ҷашни бостонӣ мебошад. ҳамчунин ба ин муносибат дар шафати бино гулу бутаҳои рангоранг ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст ки ба ҳусни бино зебоии дигар зам намудааст. имсол кормандони вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон чун солҳои қаблӣ наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаҳомат ва шодиву хурсандӣ таҷлил намуданд. дар оғози чорабинӣ занону духтарони дастгоҳи марказии вазорат бо бабар намудани либоси миллӣ шеъру таронаҳоро дар васфи баҳору наврӯз пешниҳод карданд. намояндагони вазорати саноат ва технологияҳои нав ва меҳмонон аз гӯшаҳои алоҳидаи намоишгоҳ ки аз ҷониби кормандони дастгоҳи марказии вазорат ва сохторҳои зертобаи он дар сатҳи баланд ташкил гардида буд дидан намуданд. аҳли фарҳанг ва кӯдакони хуштоле дар тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ шодиву хурсандӣ карданд. дар ин рӯз ҳамзамон донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии назди вазорат ва омӯзгорон дастовардҳои худро дар самти ихтироъкорӣ ҷорӣ намудани илм дар истеҳсолот варзишӣ ва дигар намуди хизматрасонӣ муаррифӣ намуданд. таъкид шуд ки бо оғози рӯзи наву соли нав саноатчиёни кишвар бо ҳадафи рушди истеҳсолоти ватанӣ таъсиси коргоҳу корхонаҳои муосири саноатӣ ва таъмини некуаҳволии мардум бо тарҳрезии нақшаҳои нав тадбирҳоро амалӣ намуда дастовардҳоро афзун мегардонанд. дар хони наврӯзӣ анвои зиёди хӯрокҳои суннатии наврӯзӣ аз қабили суманак, таомҳои маъмули миллӣ оши палав, хурутоб, шакароб ва оши бурида ки бо тарзи хос пухта шуда буд ба маъраз гузошта шуданд. ҳамзамон намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, қолинбофӣ ва дигар анъанаҳои қадима таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб кард. дар қисмати расмии чорабинӣ масъулони вазорати саноат ва технологияҳои нав ва меҳмонон баромад карда таъкид намуданд ки наврӯз ҳамчун мероси гаронбаҳои ниёгон дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббус ва сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалӣ касб намуда имрӯз дар саросари ҷаҳон таҷлил мегардад. наврӯз яке аз кӯҳантарин ва пуршукӯҳтарин ҷашнҳои мардуми тоҷик ва дигар халқҳои ориёи табор ба ҳисоб рафта ба андешаи муҳаққиқон беш аз 6000 солро дар бар мегирад. дар идомаи чорабинии тантанавии кормандони вазорати саноат ва технологияҳои нав бо медал ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуданд. барномаи фарҳангии идона бо иштироки ҳунармандон рангину хотирмон баргузор шуд. сурудҳои дилнишин, рақсу таронаҳои миллӣ ва саҳнаҳои ҷолиби театрӣ фазои идонаро боз ҳам гарму ҷӯшон намуданд. дар деҳаи асадуллои ҷамоати деҳоти навободи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ҷашни байналмилалии наврӯз бо баргузории чорабиниҳои гуногуни идона, барномаҳои фарҳангӣ ва иҷрои расму оинҳои суннатии наврӯзӣ бо шукӯҳ шаомати хоса таҷлил гардид. дар ин ҷашни зебои баҳорӣ сокинони деҳа бо рӯҳияи баланди миллӣ ва эҳтиром ба арзишҳои фарҳангии ниёгон наврӯзро истиқбол намуда бо оростани хони идона, омода намудани таомҳои миллӣ ва намоиши анъанаҳои неки наврӯзӣ фазои идонаро боз ҳам рангин гардониданд. дар ҷараёни ҳамоиши идона анъанаҳои деринаи наврӯзӣ ба мисли оростани хони наврӯзӣ, омода намудани таомҳои миллӣ аз ҷумла суманак ва дигар хӯрокҳои суннатӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, ҳамчунин бозиҳои гуногуни варзишӣ ва фароғатӣ баргузор гардида сокинон бо шодиву нишоти хоса дар ин ҷашн ширкат варзиданд. наврӯз ҳамчун ҷашни бостонии мардумони ориёи нажод
рамзи эҳёи табиат, оғози фасли баҳор, дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ва ниятҳои неки инсонӣ ба шумор меравад. Дар арафа ва рӯзҳои таҷлили ҷашни Наврӯз дар деҳаи Асадуллои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза касб намуда, сокинон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва тозаву озода намудани кӯчаву маҳалҳо, шинонидани дарахтони сояафкан ва анҷом додани корҳои тозакорӣ машғул гардиданд. Барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандон ба ҷашни Наврӯз ҳусни тоза бахшида, бо суруду мусиқӣ ва рақсҳои дилнишин таъби иштирокчиёнро болида гардонид. Ин барнома фазои идонаро пур аз шодиву нишод намуда, сокинонро ба рӯҳияи созандагӣ ва дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ раҳнамун месохт. Дар баробари таҷлили ҷашни Наврӯз сокинони деҳа бо истифода аз ҳавои мусоид ба оғози кишту кори баҳорӣ низ шурӯъ намуда, бо ниятҳои нек ва умеди ҳосили фаровон ба соли нави кишоварзӣ қадам гузоштанд. Таҷлили бошукӯҳи Наврӯз дар гӯшаву канори мамлакат, аз ҷумла дар деҳаи Асадуллои ҷамоати деҳоти Навободи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ гувоҳи он аст, ки миллати тоҷик ба фарҳанг, таърих ва суннатҳои деринаи худ эҳтироми хоса дошта, онҳоро бо ифтихор ҳифз ва ба наслҳои оянда ба мерос мегузорад. аҳли кормандон, омӯзгорон ва хонандагони муассисаи давлатии Мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи Нуробод низ ҷашни байналмилалии Наврӯзро бо оростани хони идона ва барпо кардани базми хотирмон таҷлил намуданд. Дар ҷашнвораи Наврӯзӣ намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ, расму оинҳои миллӣ ва дастархони идона бо зебоии хос ороста шуд. ҳамзамон анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ, ки аз гиёҳҳои шифобахши баҳорӣ бо маҳорати баланд омода гардиданд, фазои идонаро боз ҳам рангинтар карданд. яке аз ҷиҳатҳои ҷолиби ҷашни Наврӯзӣ либосҳои зебо ва гуногунрангии миллӣ буд. Гулдухтарону бонувони муассиса атлас, адрас, чакан ва дигар либосҳои анъанавии минтақаҳои Тоҷикистонро ба бар намуда, зебоӣ ва рангорангии фарҳанги миллии тоҷиконро ба таври шоиста муаррифӣ карданд. дар тантанаи Наврӯзӣ омӯзгорону хонандагон якҷо бо ифтихор аз ватану ватандорӣ ва шукргузорӣ аз фазои софу беғубори кишвари биштосоямон шодию хурсандӣ намуданд. яке аз оинҳои Наврӯзӣ ин ташкил намудани бозиҳои гуногуни варзишӣ мебошад. Ба ифтихори ҷашни Наврӯзи ҷаҳонафрӯз як қатор мусобиқаҳои варзишӣ бо иштироки фаъоли хонандагон ташкил карда шуда, ҳадафи онҳо тарғиби тарзи ҳаёти солим, таҳкими нерӯи ҷисмонӣ, баланд бардоштани рӯҳияи варзишӣ ва таҳкими дӯстӣ байни хонандагон мебошанд. таъкид гардид, ки ҷашни Наврӯз дар арсаи байналмилалӣ бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамовозии кишварҳои ҳавзаи Наврӯз аз соли 2010 инҷониб аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудааст ва он мероси таърихиву фарҳангии тоҷикон аст, ки дар баробари ҷашни зебоиву эҳёшавии табиат инчунин дилҳоро поку мардумро ба муттаҳидиву якдилӣ даъват мекунад. дар базмгоҳи ҷашни Наврӯз пиру барно ба ҳам омада шодиву хурсандӣ мекунанд ва ғуссаҳоро аз дилҳо берун месозанд. Наврӯз ҷашнест, ки аз ҷониби аҷдодони некному хиратманди мо ба мо мерос омада, аз шодиву суруд ва бахту саодат мужда медиҳад. дар фарҷоми чорабинӣ баҳри болидахотирии ҳозирин аз ҷониби дастаҳои ҳунарии муассисаи таълимӣ барномаи ҷолиби консертӣ пешкаш карда шуд. ҳамин тариқ аҳли кормандон, омӯзгорон ва хонандагони муассисаи давлатии Мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи Нуробод бо базму тараб ва шодию сурур Наврӯзи байналмилалиро ҷашн гирифтанд. ҳимояи неъматҳои муқаддас чун озодиву истиқлол ва манфиатҳои милливу давлатӣ вазифаи ҳар фарди бо нангу номус, ватандӯсту ватанпарвар ва худшиносу худогоҳ буда, ҷавонписарон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро чун нишонаи олии шарафмандӣ, мактаби матонату мардонагӣ ва далерию боҳиматӣ меҳисобанд. ҳамасола дар мавсими баҳор ва тирамоҳ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маъракаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. аз рафти чорабиниҳо ва муносибати даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиши миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
با درک مسئولیت خویشتنشناسی روزی نخستین معرکه مهم دعوتی بهاری جوانان به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان روزی دعوت شونده در ناحیه شمس‌الدین شاهین ولایت ختلان در میدان صف آرایی قشون‌های سرحدی در سطح بلند برگزار گردید که در این روز جوانان زیادی به کمیسریات حربی ناحیه حاضر شدند که اکثرشان خواهش اجرای قرض شهروندی خود را در نزد مادر وطن داشتند و از همسالان خود نیز دعوت به عمل می آوردند که از این مکتب شجاعت و مردانگی گذرند که از ننگ و ناموس بلند، غرور و افتخار و میهن پرستی و خودشناسی این جوانان درک می دهد. من بعد ختم دانشگاه تربیت جسمانی تاجیکستان به نام جوان پهلوان سید مومی رحیم تصمیم گرفتم که به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان شامل شده به خلق خود صادقانه خدمت نمایم. مسئولین ناحیه مهمانان و والدین نوازکران برآمد کرده جوانان را به خدمت صادقانه و صافدلانه به وطن هدایت نموده ابراز داشتند که در دایره سیاست آبادکارانه و صلح‌جویانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فعالیت روزمره خدمتچیان حربی در قسم‌های نظامی شرایط ضروری معیشی و مادی مهیا کرده شده در کل واحدهای نظامی افسران کسبی با تجربه جهتی بلند برداشتن ملکه حربی و جسمانی جوانان تربیت آنها در روحیه و تندرستی صداقت به مرز و بوم کشور فعالیت نموده ایستادند. در واقع مایه افتخار و سرفرازی است که در ناحیه شمس‌الدین شاهین صفی چنین جوانان به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان سال از سال افزایش یافته معرکه دعوت نوازکران رنگین و پرشکوه گذرانیده می شود. چون انعنه در این روز با 24 نفر جوانانی که کورس‌های کوتاه مدت رانندگی را در تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع ختم کردند در وضعیت تنتنوی شهادتنامه‌های رانندگی سپاریده شد. روزی دعوت شونده در ناحیه شمس‌الدین شاهین در سطح بلند و خاطرمان برگزار گردید که نوازکران در این روز در هوای موسیقی می رقصیدند و می بالیدند، والدین نیز همراه آنها شادی می کردند. معرکه بهاری دعوت جوانان به صف قوه‌های مسلح مملکت در شهر اسفره متشکلانه آغاز گردیده گروه اولین جوانان متین اراده که با امر دل و وجدان عزم خدمت مادر وطن کردند با تنتنه به خدمت حربی گسیلانیده شدند. به این مناسبت در میدان اسماعیلی سامانی مرکزی شهر همایشی تنتنوی برگزار گردید. جایز ذکر است که در نخستین روز سفر برنمایی و گسیل جوانان به صف قوه‌های مسلح مملکت جماعت‌های دهاتی وارخ و چارکوه از اجرای معیارهای مقرر شده دعوتی با سربلندی پیام رسانیدند که از آغاز نیک و متشکلانه معرکه دعوتی بشارت می‌دهد. امروز ما جوانان سربلند دیار از وطن خویش از پیشوای ملت محترم جناب عالی امامعلی رحمان افتخار می‌کنیم و شکر صاحب استقلالی کشور می‌نماییم. من دانشگاه آویاسیون مسکو را با اختصاص هواپیماسازی خوانده و ختم نموده با مقصد خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت به وطن آمدم. وعده می‌دهم که صادقانه به خلق وطن محبوبم از صدق دل خدمت نمایم. برآمد کنندگان با ذکر آن که اجدادان خردمند ما از قدیم الایام مردانگی حقیقی را در آمادگی به حفظ وطن و جانفدایی به نام وطن می‌دیدند ذکر نمودند که خدمت به مادر وطن وظیفه مقدس بوده. شرفیاب گشتن به این رسالت بزرگ بخت جوانمردی، آیین وطنداری، صداقت فرزندی و ننگ و ناموس شهروندی میباشد. امروز جوانان سربلند و به آر و ناموس درک میکنند که حفظ وطن قرض جوانمردی بوده. حمایت مرز و بوم و تأمین امنیت و آسودگی مایه افتخار و شرف محسوب می‌یابد. به صف قوه‌های مسلح آمدن جوانان پدیده سروربخش بوده. شهادت آن است که جوانان ما بهر حمایت مرز و بوم اجدادی خویش تحکیم و صلح و آسایشتگی همه طرفه آماده‌اند. چنین میشمارم که هر نفری خودآگاه و وطندوست افتخار ملی داشته به وطن خدمت نماید. حس صلح و ثبات و تنظیم و آرامی و پاپرجا نگاه داشتن استقلال دولتی وظیفه ما جوانمردان است. از این خاطر من افتخارمندم که به صف قواهای مسلح شامل میشم و در این قرض فرزندی خود را اجرا مینمایم. در همایش به نوازکرانی که دور رانندگی تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع را ختم نمودند شهادتنامه‌های رانندگی سپاریده شدند. هنرنمایی اهل فرهنگی شهر و شادی و نشاط سربازان و نوازکران انجام بخش این جمع آمدی با شکوه بود.
дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳафтумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Аллакай дар ин мусобиқа 25 даста аз давлатҳои дуру наздики олам ҳавасмандии худро барои иштирок дар мусобиқа таъкид намуданд. Наврӯзшоҳи Азизулло шарҳи бештар медиҳад. ҳафтумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар ҳамин толори барҳавои қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ доир мегардад. ҳоло корҳои омодагӣ ҷараён дорад. варзишгарон аз давлатҳои дуру наздики олам ба Тоҷикистон меоянд ва барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе байни ҳам рақобат мекунанд. мусобиқа барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе 5 апрел доир мегардад. ҳоло ба қайдгирии довталабон ҷараён дошта, ҳадафи масъулин барои дар сатҳи баланд гузарондани ин чорабинии ҷаҳонӣ равона карда шудааст. айни замон 23 давлат ва тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ва тими федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, яъне ки 25 даста сабти ном гардидааст ва зиёда аз 100 нафар варзишгар, мураббӣ ва довар сабти ном гардидааст. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе ба муносибати рӯзи пойтахт доир мегардад ва аллакай шиору овезаҳо дар макони асосии баргузории чорабинӣ насб гардидааст. ҷоизаи умумии мусобиқа $100,000-ро ташкил медиҳад. ғолиби мақоми якум соҳиби $10,000, ҷои дуюм $5,000 ва мақомҳои сеюм сазовори $2,500 мешаванд. беҳрӯзи имом аз ҷавонтарин варзишгарон аст ки аз тими мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бори аввал иштирок мекунад. ман дар даври ниҳоии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон боид ба гӯштингирӣ иштирок карда барохат ба ҷоми раиси шаҳр гирифтам. ҳоло омодагии мо хеле ҷиддӣ аст. ин ҳаводории мухлисони гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ аз ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар соли 2025 аст. яъне ин намуди варзиш дар дохил ва хориҷи кишвар мухлисони зиёд дошта, таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ташаккули он замина гузоштааст. ҳоло паҳлавонони тоҷик ҳадаф гузоштанд ки майдондории хуб нишон дода шарафи давлату миллатро дар сатҳи байналмилалӣ ҳифз намоянд. дар вазни 65, вазни 78, вазни 86 ва ҷамъи 86 ва 70 кило бонувон 20 нафар аз тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда шуданд. рӯзи 4 вазнкашӣ аст ва омодагӣ хеле дар сатҳи хуб аст. гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ таърихи кӯҳан дошта, аз насл ба насл то замони мо расид. яъне ин собитгари он аст ки миллати тоҷик дар солимӣ, нерӯмандӣ ва бозиҳои варзишӣ тамаддуни омӯзанда доштааст. гӯштингирӣ дар замони истиқлоли давлатӣ на танҳо рушд намуд, муҳимтар аз ҳама мақоми байналмилалӣ гирифт ва имрӯз ба як ҷузъи муҳими муттаҳидкунии ҷомеаи ҷаҳон ва ташаккулдиҳандаи сулҳу дӯстӣ табдил ёфтааст. таваҷҷӯҳу дастгириҳои пайвастаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба рушд, ташаккул ва оламгир шудани гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ мусоидат мекунад. баъди мақоми байналмилалӣ ташкили федератсияҳо дар 74 давлати дунё мисоли ҳамин дониста мешавад. айни замон федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ дар якҷоягӣ бо федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгириҳои ҳамешагии муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дар 74 давлати дунё федератсияҳои гӯштингирӣ таъсис ёфтааст. аллакай ин соли ҳафтум аст ки дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе мусобиқаи байналмилалӣ доир мешавад. дар соли 2026 беҳтарин паҳлавонон ва мураббиён аз давлатҳои қидаҳои гуногуни дунё аз рӯи намуди гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ дар Тоҷикистон ба ҳам меоянд ва санаи 5 апрел барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе байни ҳам рақобат мекунанд. наврӯзшоҳи Азизулло, Маҳмад Саиди Камол, Душанбе, ахбор. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сарбаланду хонобод бимонед.